дар шӯъбаи таърихи бӯстон ва асрҳои миёнаи осорхонаи миллии Тоҷикистон толори махсус бахшида ба намунаҳои зарфҳои сафолӣ ва ҳунари кулолгарӣ мавриди истифода қарор дода шудааст, ки ҳамарӯза мардуми хориҷи кишвар ва кӯдакону наврасони зиёде аз ин толор дидан намуда ба худ ғизои маънавӣ мегиранд. дар фонди умумии осорхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 2000 зарфҳои гуногуни кулолгарӣ ҳифз ва нигаҳдорӣ мешаванд ва ҳар як намунаи он тамошобинро бетаъсир нахоҳад гузошт. Кулолгарӣ дар қатори дигар ҳунарҳо яке аз ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик буда ҳанӯз аз давраҳои неолит, аниқтараш асри санг рушду нумӯ ёфтааст. дар давраи неолит мардум аниқтараш бештар занҳо зарфҳоро аз гил ва истифода аз даст омода мекарданд ва омода намудани зарфҳои гилӣ дар ин даврон ба мардум имкон медод то хӯрока ва маҳсулоти хӯрокворӣ дар тозагӣ нигоҳ дошта шуда, он боис ба ҳифзи саломатӣ ва рушди ҷисмонии инсоният гардида буд. дар давраҳои баъдӣ яъне аҳди биринҷ низ ҳунари кулолгарӣ бо сабку усули хоса рушд мекард ва имрӯз якчанд намуди онро, ки аз ёдгории саразм бозёфт гардидааст, дар як гӯшаи осорхонаи миллӣ метавон тамошо кард. он зарфҳо дар маҷмӯъ 12-13 намудро ташкил медиҳанд, ки дар ин зарфҳо тақрибан 100 намуди тасвирҳои гуногун ки дида мешаванд ва ин тасвирҳо секунҷа, чоркунҷа, ромбшакл ва дигар нақшҳоро дора ҳастанд. ҳамчунин дар ин зарфҳо рангҳои гуногун истифода гардиданд ва маҷмӯи рангҳое ки аз ҷониби кулолгарон ки дар ин ёдгорӣ мавриди истифода қарор гирифтааст, 7-8 намуди рангҳо ҳастанд. дигар нигораҳои нодири осорхонаи миллии Тоҷикистон, ки мутааллиқ ба аҳди биринҷ аст, ҳангоми ковишҳо аз диҳаи иттифоқи ноҳияи Фархори вилояти Хатлон бозёфт гардидааст. ин зарф ҳаҷман калон буда як ҷолибият дорад ва ин зарф бо зарфҳои мевагираки имрӯза муосир монандӣ дорад. яъне ки дар он даврон ин гуна зарфҳо барои гирифтани мева мавриди истифода қарор гирифтааст. ёдгориҳои дигари аҳди биринҷ, ки аз шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба даст омадааст, бо тарз, сохт, шакл ва ранг аз дигар зарфҳо фарқкунанда аст, чаро ки ҳунармандони ин минтақа бештар аз ангобаи сиёҳ ҳунарашонро ривоҷ медоданд. дар ин зарфҳо тасвир ва нақшҳои гуногунро ҳунармандон хеле моҳирона истифода карданд. намунаи хумдони сафолпазӣ бошад, ки марбут ба давраи ҳахоманишиҳо аст, соли 1993 дар натиҷаи кофтукови археологӣ аз мавзеи ҷойгиршавии мақбараи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ шаҳри Кулоб бозёфт шудааст. баландии хумдони сафолпазӣ 2-3 метр буда аз ду қабат иборат аст, ки қисми якум барои афрохтани оташ ва қисми дуюм барои пухтани зарфҳои кулолӣ пешбинӣ шудааст. хоса дар толори экспозитсиони осорхонаи миллии Тоҷикистон зарфҳои сафолӣ ва беҳтарин намунаҳои кулолгариро, ки мутааллиқ ба давраҳои асри санг, аҳди биринҷ, ҳахоманишиҳо, юнону бохтар ва сомониён аст, тамошо кардан мумкин аст. дар шӯъбаи санъати тасвирӣ ва амалии осорхонаи миллии Тоҷикистон толори махсус амал мекунад, ки ба маснуоти ҳунари заргарӣ бахшида шудааст. дар фонди умумии осорхонаи миллии Тоҷикистон беш аз 1000 маснуоти гуногуни заргарӣ ҳифз ва нигаҳдорӣ шудааст. аз бозёфтҳои бостоншиносон маълум мешавад, ки аввалин намунаҳои маснуоти заргарӣ ба давраи неолит, асри биринҷӣ марбут аст, ки шуруъ аз он давра ҳунармандон ҳар гуна ороишоти занонаро омода карда ба мизоҷон пешниҳод мекарданд. ҳунари ҷавоҳироте ки дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудаанд шомили дастбандҳо, туморҳо, гарданбандҳо, гӯшвор ва тоҷ ва пешонабандҳо мебошанд ва рӯи онҳо ҳам нақшу нигорҳое ҳастанд, ки нишон ва ё рамзҳо ҳастанд ва ҳамчунин навиштаҷот вуҷуд доштанд. беҳтарин намунаи ҳунари заргарӣ, ки марбут ба асрҳои 19 ва 20 аст, аз минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон ҷамъоварӣ шудааст. ҳунармандон барои омода кардани гӯшвор, гарданбанд, пешовез, сарсӯзан, дастмона, қоштило ва дигар ороишоти занона бо истифода аз нигину муҳраҳои рангоранг ҳунарашонро боз ҳам зинат мебахшиданд. ҳунари заргарӣ бештар аз нуқра ва тилло сохта мешавад ва рӯи онҳо анвои ҳунарҳои дигар рӯи ин ҳунарҳо пиёда мегардад, ки то ҷавоҳирот ба шакли дилхоҳ ва ба истилоҳ ба шакли идеал сохта шаванд. ва он ҳунарҳое ки истифода мешавад, гузоштани сангҳои гуногун дар рӯи ҷавоҳирот, рехтагарӣ
истилоҳи дигаре ҳаст ва кандакорӣ низ истифода мешуд дар инҳо ва пайваст намудани занҷиракҳои ҷавоҳирот ва ҷузъиёти дигари он бо ҳам. яке аз санъати қадимаи ороишиву амалӣ маҳсуб ёфта, бештар дар он ҳунармандон нақши ислимӣ, гулу растанӣ, шаклҳои ҳандасӣ ва матнҳои хати арабиро инъикос мекарданд ва барои рушду нумӯи он саҳм мегузоштанд. дар миёни ҷавоҳироте ки мо ба намоиш гузоштаем, намунаи дастбандҳо, гарданбандҳо, гӯшворҳо ва қоштило ва анвои дигаре аз ҳунари ҷавоҳирот ба намоиш гузошта шудааст, ки бештар мардуми шимол, яъне вилояти суғд, мардуми вилояти суғд аз инҳо дар маросими издивоҷ, дар тӯй, дар маъракаҳои дигар аз онҳо истифода менамуданд. ҳунари ҷавоҳирот махсуси Осиёи марказӣ ҳаст ва ҳар минтақа ҷавоҳироти махсус ба худро дошт. ҳатто дар шакл, дар зебоӣ, дар сохт, дар ҳаҷм, дар инҳо як маҳорати махсус ба харҷ дода мешуд, то ба шакли дилхоҳ сохта шаванд ин навъи ҷавоҳирот. ҳунармандон дар ҳар як ороишот амалҳои рехтагарӣ, кандакорӣ, ҳаккокӣ, заробӣ, ҷилодиҳӣ ва ғайраро истифода мебурданд. имрӯз беҳтарин намунаи маснуоти заргарӣ дар яке аз толорҳои шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалии осорхонаи миллии Тоҷикистон намоиш дода шудааст, то тамошобинони дохил ва берун аз кишвар аз ин ҳунари қадимаи миллати тоҷик дидан намуда маълумоти комил бигиранд.